Ҳеҷ нафаҳмидам. Ягон навигарӣ нашиниста. Шиба бояд я навигарӣ шава, я бебурдӣ шава. Мо айнои мо чизи бисёр гузоштем, ки мо интизор будем, ки ягон навигарӣ мешавад. Ҳамо кунагӣ, гапи кунагӣ. Чикор кардан дар ҳамин 4 моҳ, ба фикри шумо? Дар ин 4 моҳ ҳами масъалаи ҳами духтуро дада, ҳами касалиҳо да ҳаракат кардестиян, бемора ёрдам кардестиян, масъалаи дору таъмин кардестиян. Дар куҷо таъмин кардестанд? Ҳами больницаҳо да. Ба фикрам, вазифаи депутатҳо ёрдам барои халқ, бояд халқа дастгирӣ кунанд, камбағало, беморо, камбағало, кадомиш камбизоата ҳавоя дастгирӣ кунанд бояд. Қонун қабул кардан оиди ҳами пӯшидани ниқобу маска. Ҳамонра хондам интернетда, хай, бо хондам, чӣ кор кардам. Кадом қонунашон ба фоидаи мардум буд? Чӣ хел ба фоидаи мардум? Боз ман кор мерам, меом, қай телевизор тамошо намекунем, телевизор мон сӯхтагия, Русия. Ягон бор нашниди, депутатҳо чӣ қонун қабул карданд дар интернет, масалан, дар ягон газета нахондед? Барои ҳами маска чӣ кардагиам. Ха, шумо бизанам, шумо молодец, хай, сари вазифа дар ин ҳами депутатҳо истодагиам, ин ҳами ободиё шидеста, охи депутатҳо набоша, ободӣ намешава, ҳамаи шиша мехӯранд.